Салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали мо. Имрӯза влог аз бегоҳи рӯз сар мешавад. Берун аллакай торик шудагӣ ҳастай ва рости гап ман худам мехостам ки аз аввали видео аввал каме нишаста суҳбат кунем, баъд давоми влог бо мешавад. Лекин ман фикр накардам ки бегоҳи рӯз мешавад. Имрӯз каме серкор будам ва хостам ки ба ҳазор нишаста суҳбат кунам ва ҳозир бекор шудам гӯем ва ҳозир бекор шудаму хостам каме нишаста суҳбат кунам. Суҳбати мо имрӯз дар мавзӯи ҳамин комментарияҳо мешавад. рости гап хела ва хела шуд ки дар бораи ҳамин комментарияҳо суҳбат накардаем. ин субҳи саҳар хестам комментарияҳоро хондам. рости гап ман дар ҳайрат мондам ки чӣ хел комментарияҳо нависондагӣ ҳастанд. рости гап он қадар комментарияи бисёр нестае ки ман гӯям ки дар ҳақиқат комментария беҳад бисёр ҳасту ва дар дохили комментарияҳо хел комментарияҳои бад гӯем бисёр мешавад. лекин не, ҳамин дирӯза влоге ки ман мондам, яъне санаи панҷум, бисёр комментария 200 комментария дошта. бовар кунед тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин 200 комментария 100таш қариб ки комментарияҳои бад буданд. 100 кас ҳамин қариб 100 каса ман рост блокировка дапарто, яъне заблокировать кардам. ҳатто комментарияҳошона пурра нахондам. одамое ҳастанд ки ман қадари комментария нависондан ва аз ҳамин аввалаш ман хондам, дидам ки суханҳои бад кати сар шудагӣ ҳастанд, давомаш нахонда рост заблокировать кардам. рости гап ман ҳайрон мешам. ман боварӣ дорам ки ин комментарияҳоя занҳо нависондагӣ аст. ман боварӣ дорам ки видеоҳои моя, влогҳои моя занҳо тамошо мекунанд. мумкин агар ягон мардҳо нохост тамошо кунанд гӯем, боварӣ дорам ки то охираша тамошо намекунанд. камтар аввалаша мебинанд, тамом мебуранд. барои чӣ ман дар ҳайрат мондам? барои он ки ҳамин суханҳои бад, ҳама хел суханҳои бадро занҳо нависондагӣ ҳастанд. ман тоҷик ҳастам, ман зани тоҷик ҳастам, ман зани мусулмон ҳастам. шумо низ он шахсоне ки ҳама хел комментарияҳои бад менависанд, онҳо низ боварӣ дорам ки тоҷик ҳастанд, мусулмон ҳастанд. пас барои чӣ зани тоҷикда, зани мусулмонда ҳама хел суханҳои бад менависен? барои чӣ? бо чӣ мақсад? наход дили одам то ҳамин дараҷаи сиёҳ бошад ки ҳама хел суханҳо нависад. бовар кунед тамошобинони гиромӣ, вақте ман суханҳои бад мегӯм, аз ҳақорат сар карда то гапҳое ҳастанд ки забони ман тоб намехӯрад гуфтанда. ман худам дар ҳама хел оила калон шудагӣ ҳастам ки на падарам, на бародарам, умуман гӯем хел одамое ки ҳақорату гапҳои бад кати гап мезадагӣ нестанд. ман умуман ҳама хел калон шудам ки ман ҳеҷ вақт як сухани бад нисбати якдигар ё ки ҳақората шинидагӣ нестам ҳамин оила мода гӯем. ва шавҳари ман низ ҳама хел инсон ҳастанд. то ҳол ман як бор аз даҳани шавҳарам сухани бад шинидагӣ нестам. ҳақорат ку як тарафиста умуман. лекин вақте ки мебинам ки зан мардум, зан ихел суханҳо менависад, ман ҳайрон мешавам ки наход зан ҳам хел суханҳо нависад. зан бояд ки нозук бошад, ҳеҷ вақт аз даҳанаш сухани бад бо овози баланд қабеҳ бояд ихел гапҳо назанад, занда намезебад. вақте ки дар комментария менависанд ки ба зани тоҷик намезебад ихели коро, зани мусулмонда намезебад ихел коро, пас зани тоҷикда, зани мусулмонда мезебад вақте ки вай ҳам хел суханҳои қабеҳ менависад, суханҳои бад менависад. рости гап фаромӯш кардам ки охири гапам чӣ буда. навгӯем ҳам хел сар карда будам ҳама фикромо хушрӯ баён карданда ки дар тақтақ шуд ҳама хел. анаме хел гӯем умуман тамошобинони гиромӣ, мумкин ки бисёриҳо гӯянд ки масалан шумо да сахт расидагӣ, барои ҳамин шумо хел видео кардестен, гап задестен гӯем.
ман 1 моҳ не ёки 2 моҳ не, ман муддати 3 сол мешавад, анами моҳи декабрда 3 сол мешавад ки ман видео мекунам, ман блогерӣ мекунам гӯем. дар муддати 3 сол бовар кунед чӣ суханҳоя ман хондагӣ ҳастам, чӣ суханҳо нависондагианд, чӣ гапҳо нависондагианд одамо, ман аллакай одат кардагӣ ҳастам. бале, ман чанд боро гуфтагӣ ҳастам ки вақте ки вақтҳои аввал комментария менавистанд, ба ман сахт мерасид, зиқ мешидам ва ҳозир бошад ягон қатра мегирам, заблокировать мекунам, тамом, мегирам, удалит мекунам, тамом. ман удалит мекунам, заблокировать мекунам, то ки дуюм бора ин суханҳошро нанависанд, то ки тамошобиноне ки медарон бо ҳавас видеоҳоя тамошо мекунанд, ин хел суханҳои бада нашунаванд, нахонану бо бисёртар асабонӣ шуда масалан ба ҳамон одамон ҷавоб нагардонанд. гуфта барои ҳамин хотир ман удалит мекунам шуна. ва хуб барои чӣ мақсад гӯем ман ин видео кардистам? барои он мақсад кардистам ки то ки ҳамон шахсоне ки ҳамин хел комментарияҳо менависанд каме ҳам бошад фикр карда баъд суханҳошуно нависанд. барои он ки ба фикри ман он шахсоне ки ин хел суханҳоя менависанд ҳатто фикр намекунанд, даҳаншонда чизе ҳаст навистан мегиранд. агар одаме ки худаша ҳурмат кунад, фикр кунад, ҳеҷ вақт ин хел суханҳо наменависад. ман низ тамошобин ҳастам, ба ман низ блогерҳое ҳастанд ки беҳад маҳқул ҳастанд, ҳар рӯз видеоҳошуно тамошо мекунам, комментария низ менависам ва ягон видеое ки ба ман маҳқул набошад, ман бовар кунед як ҳарфа ҳайф намекунам. умуман на худам асабонӣ мекунам, на комментария менависам, умуман як тараф мемонам шаю. ягон видеоҳое ки дар ҳақиқат ба худи ман маъқул ҳастанд, ман ҳаваёя тамошо мекунам. ман амин шахсоне ки суханҳои бад менависанд як бор аҳамият додам, аҳамият надодам. як видеое тамошо кардам ва дидам ки ҳамон инсон дар ҳамин видео чӣ хел гап нависондагӣ ҳаст. ман дар ҳамин бисёр аз видеоҳое ки занҳои тоҷик мекунанд, ман ҳамон никаш ҳамон одама гӯем дидам ки ҳамхел суханҳои бад менависад. аз ҷумла дар видеоҳои ман низ ҳамхел суханҳои бад менависад, дар дигар блогерон низ суханҳои бад менависад. ва як рӯз видеои Руқияя тамошо кардам. дар видеои Руқияя таъриф карда суханҳои хуб нависад. бовар кунед, ман дидам ҳайрон шудам. вақте ки шумо дар ҳамин поёни видеоҳое ки шумо тоҷик, мо низ тоҷик, дар поёни видеоҳои занҳои тоҷик комментарияҳои бад менависен, як узбак ёки ягон урус ёки ягон каси дигар медурад мебинанд, мегӯяд ки ин тоҷики худшам хел суханҳои бад нависестаю. ман блогерое тамошо мекунам ки миллион тамошобин доранд. комментариҳошон чени просмотрҳои мо 5000 10000 комментария дорад. бовар кунед комментарии бад умуман ман намебинам дар мобайни ҳамон 5000 6000 комментария. не ки мо 200 комментария дорем, 100 дигаш комментарии бад. ҳай тоҷики худаша зани тоҷик ҳам хеле суханҳо менависад. ман ҳозир тарафдори ҳамаи ҳамин блогерҳои тоҷик. ман мехоҳам ки ҳамин занҳои тоҷик дастгирӣ кунанд ҳамин блогерҳои тоҷикам. боз як комментарии дигар ӯзи ба ёдам зад, фаромӯш накунам гӯямтонам. навистиянд ки ай ина шумо хубтараш бофандагӣ, дузандагӣ, пухтупазия нишон тиёни мода хубтар аст. ман ҳозир шумо як чиз дига мегӯям. канали Таҷиккелина боварӣ дорам ки бисёриҳо медонанд, канали Апай Рухшона 5 миллион тамошобин доранд. 5 миллион тамошобин доранд, мумкин зиёд шуда бошад. просмотрошуна бинед, чӣ хел пухтупазҳои хуб мекунанд, чӣ хел пухтупазҳои нағз мекунанд. просмотрошуна бинед. канали Лаззатҳои гуногун 50000 тамошобин дорад. просмотрошуна бинед. ҳамин ягон кас медонад ки канали тоҷикӣ ҳастай, бо забони тоҷикӣ бофандагия нишон медиҳад. ягон кас медонад ҳамин канала? номи ҳамон канал чӣ ҳаст? тамошо мекунед ҳамон видеоҳошона. медонед ки канали дузандагӣ ҳастай. чӣ медузад? охирон видеошон чӣ буд?
ва боз як канали дига ҳаст ки ман тамошо мекунам, ҳарчи месӯзад мегӯям, ҳар чизако месӯзад. ҳавай канала низ медонен шумо ё ки не? Чӣ хеле ки як хел видеоҳои блогерҳои тоҷик просмотр мегиранд, он қадар просмотр намегирад ҳамон пухтупазу бофандагию дузандагӣ. барои ҳамин ман ҳайрон мешам ин хел одамота ки масалан пухтупаз кунен, мо тамошо мекунем, дузандагӣ кунен, ё ки масалан ин хеле видео накунену фақат пухтупаз кунену дузандагӣ кунену бофандагӣ кунен. тамошобинони гиромӣ, ин суханҳо танҳо барои ҳамон хейтеро ҳастанд. ман тамошобинони худама беҳад, тамошобиноне ки дастгирӣ мекунанд, суханҳои хуб менависанд, бовар кунед чӣ қадар ҳурмат мекунам. ман ба хотири шумо шуда, ба хотири ҳамон тамошобиноне ки суханҳои хуб менависанд ва мегӯянд ки апай Нилуфар тез видео кунед, барои ҳамин тамошобинон шуда ман ҳар рӯз влог мекунам, ҳар рӯз, ҳар шаб кӯдакоям мехобонам, мешинам, видеоҳоя монтаж мекунам, ҳамаша мемонам, тайёр субҳи саҳар мехезам, аввал ҳамон видеоҳоя насб карда мемонам, то ки тамошобинони гиромӣ чӣ хеле ки менависанд ки мо дар ғарибӣ ҳастем, видеоҳои шуморо тамошо мекунем, хурсанд мешем. барои ҳамин шахсон, барои ҳамин суханҳо гуфта ман ҳамин видеоҳоя мемонам ки то ки тамошо кунанд гуфта. ва боз як чизи дигар мехоҳам гуфтан тамошобинони гиромӣ ки обуна шавен, блогерҳои тоҷика дастгирӣ кунен, лайк монен видеоҳошонда. бовар кунен як хел ҳамин видеоҳои ман то 100,000 просмотр дорад. не ки ман дар муддати 3 сол танҳо 25,000 тамошобин, 26,000 гӯем шудеста, 26,000 тамошобин ҷамъ кардагӣ ҳастам гӯем тамом. апай хосият ки ваям тиёвош ки ваям баробари ман канал кушодагӣ буда. 3 сол мешавад мо блогерӣ мекунем, ҳатто 100,000 тамошобин шудагӣ нестай. аз шумо тамошобинони гиромӣ ман мехоҳам ки шумо блогерҳои тоҷика, занҳои тоҷика дастгирӣ кунед, лайк монед, обуна шавед, то ки занҳои тоҷик низ пеш раванд. хоҳен блогер шудан, марҳамат блогерӣ кунед, мо шумоя низ дастгирӣ мекунем. ҳамин инстаграмда бисёр аз блогероне ки 100-та 200-та тамошобин доранд менависанд, мегӯянд ки апай Нилуфар мода обуна шавен гуфта менависанд. ман мегӯям ссилкатона рой кунед, ман ҳатман обуна мешавам, видеошона тамошо мекунам, ҳатман лайк мемонам. барои он ки вақте ки лайк мемонам, видеои ҳамон блогера бо як каси дигар мебинад, як тамошобини дигар зиёд мешавад. барои ҳамин тамошобинони гиромӣ ман аз шумо хоҳиш мекунам ки блогерҳои тоҷик, занҳои тоҷика дастгирӣ кунед, гапҳои қабед нанависен. бовар кунед ҳозир оянда, ҳозир 100 кас 200 кас блогер шудагӣ ҳастай, бо оянда 1000 блогер мешавад, бо оянда бо видеоҳои хубтару навстару беҳтар бисёртар мешавад. дастгирӣ кунен, обуна шавен, лайк монен видеоҳошонда, дилошона наранҷонен. барои он ки занҳои тоҷик барои шумо ҳаракат мекунанд, мегӯянд ки ана барои пули ютуб шуда шумо ҳам хел мекунед. бовар кунед тамошобинони гиромӣ, ютуб он қадар пул наметиҳад ки шумо хел суханҳо нависед ки шумо барои пул шуда ҳам хел кардестед. ҳар як блогере ки тоҷик, зани тоҷике ки блогерӣ мекунанд, ман тамошо мекунам, ман мебинам ҳамашон бо румолак, саршон бастагӣ, остиношон дароз, пешашон маҳкам, як сухани бад намегӯянд видеоҳошонда. лекин комментарияҳошонда гапҳои бад менависанд. ин ноҳурматӣ нисбати тоҷики худамо мешавад, зани тоҷик мешавад. ҳозир мо чандта блогер ҳастем, он қадар бисёр нестем. барои ҳамин ман мехоҳам ки ҳаминоя дилашона наранҷода, ҳаминоя ба як ният, ба як хурсандӣ, айзиқ, ман дар Россия айзиқи ҳамин каналҳоя кушодаму видео карда. имрӯз бошад ба худи ман маъқул аст, ҳамин барои ҳамин ман видео мекунаму ва бале пулам мегирем гӯем, лекин он қадар пул намегирем ки хона харему, мошин харему ва дигару дигар. ҳамон пули ютуба мегирем, бо мебинем ки штатив гирифт, телефон гирифт, ягон флешка гирифт, ноутбук гирифт, хали чизо мегирем, пулаш мешавад тамом. ана мехи гап зана кардем.
гап зан гу ки тамошобинони гиромӣ блогерҳои тоҷика дастгирӣ куненгу занҳои тоҷика дастгирӣ куненгу ҳамаи занҳои тоҷика дастгирӣ куненгу суханҳои бад нанависенгу лайк моненгу обуна шавенгу манам калон шавам блогер мешавамгу асёвуш блогер мешитам хай гу ҳамада майлиш хай гу ҳамада даваку манам катишморам хай биё инҷа ман гапома тамом кунам барравема ана мехел тамошобинони гиромӣ ман субҳи саҳар кати хеста хонаҳои ҳамаша уборка кардам ҷамъгир кардам ва барои ҳамин хотир хостам ки мехел нишаста суҳбат кунем ҳозир вақт шуд чӣ хеле ки гуфтам ва ҳозир акун мехезам боз хонаҳоя то вақте ки ман видео кардам кӯдако хонаҳои тит кардан мехоҳам ҷамъгир кунам шуна ва рафта либосо ҳамаш ҷамъ шуда истодиан ҳамиваи утюг кардан дар кор ва ҳатман ин видео монтаж кардан дар кор ана мехел тамошобинони гиромӣ ман планшета мегирам мерем озии утюгкунӣ кӯдако хонаи худшонда ҳастанд бози папаи хушу кунам банда чиза хушрӯ мекунӣ инҷа сиёвуш хулиганӣ кардестай нилуфар кати мо ужин кардем ҷамъ кардам хонаҳои акумонен ман вай кунам охи ин хона хай тит шуд богашта ҳозир ман ҷида як вай сушилка либос ҳастай нами сушилка пурра либос ҳамаямна ҳозир ман инҷида утюг мекунам планшетда кино мемонам анамин утюги мо утюг мекунем сиёвуш ёрдамчи утюги мо анам хеле ҳаст бояд та дига утюг дорем ваям номаш тифал ҳаста лекин ин ҳардуш хай як хела инаш ба фикри ман калонтар ҳаста инҷашу ваяш каме майдатар ҳаста ҳамин вазбинтар ҳаста гӯям лекин ҳардуш як хел утюг мекунанд ягон фарқият надорад ҳамин утюга ман чизаш безеб намедонам тоқа ай ман ҳам хел бошад ёки ай шумо низ ҳам хел ҳаст тамошобинони гиромӣ вақте ки утюга ман хел рост мемонем обуш намерезад вақте ки ихел мекунем ша мана ин ҷои утюг монагда ман мемонам ша оба шар мерезад намедонам барои чӣ вақте ки масалан либосҳои утюг карда мешавам дарунашда камтар об мемонад ва вақте ки утюгам хел карда мемонам обош ҳама ҷода мерезад пур мекунад як рӯз намедонистам ки ҳама хел мешад ҳаминҷода мондам ша рафтам биём ҳаминҷоҳом хел пурри об ман мегӯям ки худо ин об ай куҷо бошад баъд фаҳмидам ки ай утюгаям хел ҳозир як вай об овардам меандозаму либосҳои ҳамаша утюг карда ҷобаҷо мекунам ҳатман кино монда хуб тамошобинони гиромӣ мана кӯдако сарошона шишта буромаданд да нимишаб ино гӯшт нашидиянд нон хӯрдестанд ҳама ҷои мағзи нон кардаанд сиёвуш хушрӯ хӯрен ман ҳозир нилфари моша мебофам хушрӯ шона карда баъд ҳамин кати тамом тамошобинони гиромӣ биёед акнун ҳамин кати хайру хуш кунем влогро ба охир расонем имшаб низ шавҳарам кати мо нестанд насиб иншолло пагоҳ меомадагистанд анамихел хай гу сиёвуш хай майлиш тамошобинони гиромӣ дар амони худо бошед ҳамеша худотона эҳтиёт кунед то видеоҳои оянда